ассалому алайкум тамошобинони азиз ва меҳмонони канали Тридочинки. хушомадед ба видеои имрӯза. умед дорам ки писандтон мегардад ва мондани лайкро низ фаромӯш нахоҳед кард. ҳозир мехоҳам барои шумо ҳамхе двойкора нишон диҳам. ино нархҳои донашон 150 сомонай беҳад двойкои фасони хушрӯ. и ҳамхе кирта дорад тагиш киртаи беустин ва ай болошан ҳамхе вандам кабори дигаришам ҳамхел. ино то размери 52 доранд. агар шумо омада худтон харидорӣ кардан хоҳед, ин видеоро ман аз корвон 7 дарвоза тарафи мираж ба навор гирифтагим. 3 ё 4 рият буд. бо метавонед ки омада худтон як бор бинед ва сипас нарх наво карда харидорӣ кунед. дӯстони азиз, дар ҳар видео ман шуморо огаҳ мекунам ки як бор бозора вақте омадед бинед, чанд ҷора муқоиса кунед ва сипас аз он ҷое ки ба шумо нархш маъқул мешава аз уҷа харидорӣ кунед. анаи рубашкоям двойкаян, иноям 150 сомонӣ ҳамроҳи брукошонай. брукои сиёҳи кушоти хушрӯ доранд. юбка брук баринай ва ёшон брукошон. иҷадахе ман кӯшиш кардам яке оқа хушрӯ нашид ки ба навор гирам. ана баъд ҳастай киртоҳо. анаи киртоҳорам 140 сомонай киртоҳош. анаи сафедои дуюм рият, ана инҷа бо ҳаст, ана ин ваё ино 130 сомон нархи донаш. анаи сафедош бошад нархи фурӯшаш 110 сомон. бият хушрӯай нархҳои донаша гуфтаистам. касоне ки оптум гирифтан мехоҳанд, дӯстони азиз, ино ҳамаш арзон мешаванд. бо нархи дастрас шумо метавонед ки харидорӣ карда савдо кунед, касе ки барои савдо гирифтан мехоҳад. тамошобинони азиз, ин навор боша аз ваяй аз 1 дарвоза тарафи пажарка 2 рият. марҳамат, метавонед биёед бинед ва сипас худи шумо нарх наво карда харидорӣ кунед. дар иҷа и анамин паплинои вишивкадоре ки ман мехоҳам озин нишон диҳам барои шумо, нархошон аз 170-160 сомон сар мешава то 200 сомона. дӯстони азиз, беҳад хушрӯанд. касе ки оптум гирифтан мехоҳад, бо оптумш арзонай. ин нархи донаша ман барои шумо гуфта истодам. бинед и моделҳои новинка ҳан. иглош набуд. ҳар вақте ки видео мекардам игло набудан ва ба наздикӣ ки омадагӣ ҳастанд. хостум ба шумо нишон дода фаҳмонам ки ҳамхел новинкаҳо омадагӣ ҳаст. набинед лавдоманиҳои чӣ қадар хушрӯ омадай. рангошам ҳархелая, гулошонам ҳархелая. ҳамино қариб ҳамаш намие ки дида истодаед аз 160-170 сомонай. ав 200 сомонош бошад вай ҳамаш вишивкаяй. ино бештарш 170-160 ҳамхе нарх дора. нархи донаш такрорам шава. набинед чӣ қадар хушрӯ. рангошонам худшонам. сомӣ кадомиш вишивкаш зиёдай. а 200 сомониам кадомиш вишивкаш бо пури бадай. ози иҷа 200 сомона видео накадам. ози нестай дар иҷа. набинед чӣ қадар хушрӯ лавдоманиё. анаи қисми болорам тамошо кунед. иноям гулои нав. рангошонам худшонам. ҳама хеле нарх доранд. ёдовар мешавам ки тамошобинони азиз, ҳамаи ҳамин материалҳое ки ман айни замон барои шумо нишон дода истодам, нархи 3 метрша дар назар дорам. ӯ нархҳое ки мисол 160-170 гуфта ном бурда истодам, нархи 3 метрай дар назар. 180 сома мисол ина бо ҳаст. баъд бо ҳаст паплиное ки вай лави доманаш борикай. бинед лавдоманиш борика кайхчам гули майда доран. ана инош қиматан. мо чанди гуфтум 200 сомон ана миношан. ино то болорам хе вишивка дора. нархи донашай. ира заминаш сиёҳа ё худшон боша, вишивкошон ҳархелаи рангош. то ами болоша ҳамхе вишивка задагиай.
иҷада боша дӯстони азиз, ана ин намуд материалҳо аст барои арӯсҳо. нархҳои ино 380-400 сомон. ина мисол 400 сомонаш ҳаст, баъд бо 380 сомонаш аст. бисёрам хушрӯанд. касоне ки барои арӯсако харидорӣ кардан мехоҳанд, марҳамат, метавонед биёед бинед. як саволи дигада мехоҳам ҷавоб диҳем. бисёртар хоҳиш мекунанд ки рақамҳои контейнера гап занед. дӯстони азиз, кадомеш ки иҷозат метиҳанд, ман рақамҳои контейнерша гап мезанам. бовар кунед, на ҳар кас иҷозати ба наворгирӣ метиҳад ва ӯ шахсое ки иҷозат метиҳанд, мо видеоёшона, материалҳошона ё борошона ба навор мегирем. бо агар гӯем ки контейнертонам рақамша тиҳед, на ҳар кас мисол розӣ шиданаш мумкин аст. барои ҳавай ҳама мегӯям ами иҷозат додан видео кардана. ӯ тарафша махдам мисол мефаҳмонам тамошобинода. хулас ина бинед чӣ қадар вилӯрои хушрӯ омадагиай комбахто. инора боша нархошон 400 сомон, 450 сомон. марҳамат. ино якум сорт нестан албатта ки, вале сорти поёни поёншам нестаст. сорти комбахти поёнаш 200 чанд сомона чанд видео пеш буд. ино бошад сорти нахстарша якн 400-450. ино бо медонед сорти 1,5-2000 дора, сорти 900-800 сомона дора. иш бошам хеле 400-450 сомонаш. хулас бинед чӣ қадар хушрӯанд. рангошон ба ма писанд омад. ана фиолетовиро бинед, бисёр киртада хушрӯ мебирояд. ина рангшам хушрӯай. нархи 3 метраш 400-450 сомон. иҷа ҳар хелаянд. бо каседа ки дар кор боша, мисол гап занед ки чанд сомаш дар кор аст, ман суратша мепартом. мисол 400 сомаш гуфтаед, рафта сурати 400 сомонаша мепартом. ина бинед чӣ қадar бисёранд рангошон. аҷоиб хушрӯ. ӯ атласиё будан. атласиё ҳар хела буд нархошон. 170, 180 то 200 сомона будан. ҳамун нусхаҳои атласие ки навгузашт пеш аз замин ва ё комбахто. инаи тарафшам ҳам хеле атласиёяй. ёям ҳам хеле нархошон 190 то 200 сомон айда нусхаҳои атласӣ. ҳами шонаи майдаш чӣ қадар хушрӯ омадай атласира. иҷа бо ҳастаи анавай гулчадоро арзонай, мисол 160-170. анаи ваёш бошад, атласиёш бошад чӣ тавре ки гуфтум, то 200 сомонай нархаш.